Дар даври аввалу дуввум дастболо шуд, боз ҳам ҳаққи муборизаро ба марҳилаи сеюм пайдо кард. Аз се мукофот то ҳафт инъоми наврӯзии Ҷамъияти саҳомии Ресандаро соҳиб мегардад. Хайрамақдам бори дигар ба шаҳри Бохтар ва тантанаи Наврӯзи имсола ба ҳамаи шумо, дӯстони арҷманд, муборак бошад. Дар паҳлӯи Муҳаммадраҳим Саррахонов ҳаст ягон нафар муддаие, ки ана ки ҳастан шумо. Шерафган бародар табақа соҳибӣ кардааст. Шамсулоев, шогирдонатонро муваззаф кунед, ки дар ҳамоҳангӣ нерӯсанҷии ҳарду паҳлавон мусоидат кунад ё бо нафари дигар майдондорӣ кунад. Ин кори худи Шерафган, аммо дар майдон Муҳаммадраҳим нишастааст, ҳаққи баргашти нерӯсанҷии аввали худро надорад. О бародарон, як дақиқа, ака. Ҳамин паҳлавоно ҳамаш ҳамуҷа вақте ки таваққа мондан, бояд дар бари ту бишинӣ, бишина, не нагӯй. Вақте ки зурай таваққа мон бихе, бира, як зури дига бия. Ҳама бача мондага уҷа талпа кадестан, ӯ гӯштигир нест, мекова қадима мегирӣ. Мо як мактабда мехонем, дурӯғ мега. Ҳамин зури паҳлавон мураса, як кас лоташа мезанад. Хуб, чӣ шуд, Шамсулоев? Фикри шуморо ҳамаи мухлисони майдони имрӯза дастгирӣ мекунанд. Касе ки дар табақ аввалӣ нишастааст, ҳаққи баргашт надорад. Шерафгон ба майдон омад. Шумо ки мутасаддиё, Сафар, чанд нафар, Алишер Гулов, онора ёд гиред, машварати дурусти ҳамон анъанаи табақдориро дар майдон риоя кунед ё кора ба тарзи дигаре, ки якеро аз он дуртар созед. Табақа соҳибӣ кард Шерафган. Ҳез, ҳопа, шир, инҷа, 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 наздиктар. Ҳа, гир ба ҳарду бахти саодат. Саид Хоҷаев, хезон, бачораҳо, аномин тартиб. Ҳопа, як бахту саодату иқбол ба ҳарду ёр. Рекламная пауза. Ташаккур. Дасти охирини Мулло Раҷаб ва Ҳусайн Исҳоқов. Шерафган аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, паҳлавони маҳбуби вазни то 90 кило. Хайрамақдам ба Бохтари бостон. Муҳаммадраҳим Сарахонов, варзишгари ноҳияи Ҳамадонӣ, нафаре ки аввалин шуда табақро соҳибӣ кард. Мукофотшон дар табақи дуюм чӣ буд, маърифӣ шавад. Файзулло Ҳабибуллоев, мутасаддӣ ва масъули инъомҳои мусобиқоти имрӯза, табақи дуюма мукофотшонро эълон кунед. Фазлиддин ҳам агар кораш чунин кашол ёбад, хулосагирии довар муҳим аст. Ва Аҳмади Масъуд, паҳлавони Хуросон, нерӯсанҷиро нав шурӯъ кард. Нашуд, а? Файзулло Ҳабибуллоев, зудтар. Дар табақи дуюм. Инъомҳои наврӯзии ҷамъияти саҳомии Ресанда чунинанд: Файзулло Ҳабибуллоев як, ду, на кам аз се ҷуз се мукофот. Як қолини 4 ба 6, як пылесос и арзишаш ҳам арзанда, як телевизори плоский, се тӯҳфаи арзандае, ки ҳар кадомашон на кам аз 2000 сомониро дар бар мегирад. Ба ҳар ду бахту иқбол, саодатмандии майдон, ба хотири таъби болидаи мардум ҳунарнамоӣ кунед. Шаффофу одилона доварон ҳакам мекунанд. Барори кор, ба гилеми аввал гузаред, марҳабо. Салоҳиддин, наварбардори дараҷаи олӣ, мухбири минтақаи Кӯлобшаҳр, ба табақи ана ҳамин канори рост. Шумо ҳавҷа намояндаи шумо ҳаст, исед. Акай Зубайдулло, хайрамақдам, нағзе, тенҷед. Ҳар куҷое ки сабти телевизионӣ ҳаст, дар қисмати фарҳанг аст, кишоварзӣ аст, иқтисодӣ аст, акаи Зубайдуллоҳи Қодир ҳамеша фаъоланд. Хайрамақдам, Наврӯз муборак бошад. Салоҳиддин, наворбардори дуюм номаш ки? Завқибек, шумо ба ҳамин гилем таваҷҷӯҳ кунед, бародари муҳтарам, барои соҳибӣ кардани табақи дуюм. Ба Мулло Раҷаб Халилфаев, яке аз шинохтатарин паҳлавонони миёнавазни Тоҷикистону Федератсияи Россия, ҳар касе бошад, марҳабо. Дар мусобиқоти байналмилалии ҷоми пойтахт, ки рӯзи 21-уми март доир гардид, Мулло Раҷаб Халифаев дар нерӯсанҷиҳои марҳилаи ниҳоӣ ҳам барои шоҳҷоиза талош кард. Ҳаст Саид Хоҷаев, шумо ҳам кӯмак кунед ба Файзулло Ҳабибуллоев, ба Алишер Гулов, зуд, зуд. Партофти собиқадор ва паҳлавони хеле зираку бо маҳорат Фазлиддини Балҷубонӣ ҳалол. Ҷисмаш хурд аст, аммо дар ниҳодаш ҷасорат хеле бузург аст. Ана ин паҳлавонони бузург гумон мекунанд, ки ин қомати паст дораду рангу намудаш он қадар рӯшантар нест, гоҳ ба хатогӣ роҳ медиҳанд. Ҳеҷ гап не. Ба Мулло Раҷаб Халифаев агар як телевизори плоский андозааш хеле калон, як микроволновка бо яке дигар, дар Бохтар ду мукофот нест, сеюмаша эълон кунед. Як велосипеди, велосипеди калону боз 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 мукофоти дигар ҳамонҷа, фикр мекунам, барои ин бародар арзишиш хеле ва хеле арзанда аст. Ҳунари ин паҳлавон, меҳмонии майдони имрӯза барои ҳар як фарди Тоҷикистон мояи ифтихор аст. Азиз, инҷа биё, варзишгари хеле мардумӣ, паҳлавони қашанге, ки дигар кашмокашиву каҷу килебҳои ноҷурии майдона ҳамаш аз байн мебарад. Тоза гӯштӣ мегирад, ҳама мухлисиш мекунанд. Эна нигаҳ кунед, Азиз, ноҳияи Вахш, Сарвар паҳлавон аз кохи варзиши Зарафшони ноҳияи Ҷаббор Расулов. Ба ҳарду барори кор, акаи Ҳабибулло Файзуллоев, ин тӯҳфа, фикр мекунам, ба ин ду чеҳра арзанда нест. Ҳабибулло Файзуллоев, инҷо як духовка навистагӣ, ин нодуруст аст. Биё, биё, иштибоҳ ҳасти, бародар азиз. Ино арзиши ҳамаи чира доранд. Ино Мирзо Ҷамил Рамазонов бо Номи дуюмаш дар байни мардум шӯҳратёр карда азиз аст. Парвези Хуршед, наворбардори муассисаи давлатии телевизиони варзиш, чеҳраҳоро шумо хубтар мешиносед. Дар сабту дар инъикоси нафарони арзанда муваззафед ва вобаста ба ҳунарнамоии панҷ вазн шумо ҳам бо як масъулият инҳоро дар равиши коратон мадди назар гузоред. Мукофоти ҳарду ино акаи Файзулло. Хоб, тӯҳфаро мо муайян мекунем, дар ҷараёни ин боз ба мардум ҳам мегӯем. Азиз ва паҳлавони Мастчоҳӣ хайрамақдам. Дирӯз Шариф дар ноҳияи Данғара истеъдоди болои худро ҳам нишон дод. Он ҳам дастпарвари мактаби варзишии ноҳияи Мастчоҳ аст, аммо солиёни тӯлонӣ дар Федератсияи Россия машқварзӣ мекард. Чеҳраҳои шоистаи майдонро мо зуд зуд даъват мекунем, хоҳишмандем боз наздиктар бошед. Хуб, як қолини 4 ба 6, як пылесос, як телевизори плоский. Дидӣ, гуфтам, ки акаи Нусратулло Файзуллоев дар рақобати чунин чеҳраҳо як мукофоту ду мукофот не, се ҷоизае, ки инҳо ҳам арзандатарин, анқариб 10 000 сомониро ташкил мекунад. Ба Мулло Раҷаб, агар нафаре ки ҳунарнамоӣ мекунад, мукофоташ чунин аст: як микроволновка, як велосипеди дучархаи 2300 сомонӣ, телевизори плоский андозааш 42 ва қолини 6 ба 4 андозаш ва нархаш ҳам хеле галону шоиста. Ҳар як партоф на кам аз 10 000 сомониро дар бар мегирад. Ба қадршиносии мутасаддиёни ин соҳа албатта шумо таваҷҷӯҳ кунед ва ҷолибтарин майдондории имрӯзаро дар шаҳри Бохтар дар тантанаи Наврӯзи ҷамъияти саҳомии Ресанда бори дигар нишон диҳед. Ҳунарнамоии Мулло Раҷаб Халифаевро дидем. Дирӯз дар Данғара ҳафт давр майдондорӣ кард, дастболо шуд. Бисёр ҳам аз ҷониби мардуми Данғара хайрамақдам ва инъомҳои шоёни наврӯзиро моли худ кард. Хуш омадед, бародар, мо бо шумо ифтихор дорем, чунки дар ибтидо ҳам гуфтем, чемпиони Федератсияи Россия будан ифтихори тамоми мардуми Тоҷикистон аст. Масъуди Аҳмадзод, ин аз ноҳияи Хуросон, аз як гӯшае, ки хеле ҳам ин